аввалин маротиба вақте ки ман ба майдони футбол қадам гузоштам, дар синни 11 солагиам буд ва то соли 2016 ман дар дастаи ласточкаи шаҳри Душанбе яъне бозӣ кардам. Баъд аз он ман ба як дастаи дигар гузаштам, дастаи зебонисои шаҳри Душанбе. Ва тӯли 3 сол ман дар ин даста бозӣ кардам. Пас аз ин ман боз дар дигар давлатҳои хориҷа низ бозӣ кардам, ҳамчун легионер бозӣ кардам. Дар давлати Малдиви яъне 3 маротиба дар он ҷо мусобиқаи футзал баргузор шуд. Дар он ҷо маро даъват карданд, бозиҳои маро онҳо дида буданд ва хостанд ки ман дар дастаҳои онҳо рафта бозӣ кунам. Мотиватори асосӣ яъне дар зиндагии ман модарам буд, ки то имрӯз насиҳат мекунад, тавсия медиҳад, ки вақте ки ту ба ин соҳае ки футболро интихоб кардӣ, аз сидқи дил бикун, ки то ягон қуллаҳои баланд яъне бирасӣ. лаҳзаҳое буд, ки мегуфтанд духтара чию футбол бозӣ кунӣ чӣ. Ва хушбахтона солҳои баъд, яъне ин баъд аз чанд сол гузашт, дар Тоҷикистон як фаҳмиши онҳо дигар шуд. бояд ки дар Лигаи чемпионҳои Аврупо бозӣ мекардам ва вақте ки ман дар бозии сеюми худ яъне ҷароҳат бардоштам, бисёр ҳам дилшикаста шудам, бисёр ҳам фикр кардам, ки ин яъне барои футболро хотима бахшидани ман мумкин ин ҷароҳати ман сабаби он бошад. Фикр мекунам, ки ин меҳри футбол буд дар дили ман, ки ман боз ба футбол баргаштам ва кӯшиш кардам, ки фикрҳои бадро аз сарам дур кунам. Ман ба духтарон тавсия медиҳам, ки омада ба футбол машқ кунанд ва варзиш гарави саломатӣ мебошад ва тани солим ин ояндаи миллат аст.